بچه‌ها 2107 24 در زیر کامنتر درخواست میکنن سال باروش 2007 همه випускаем объема یک هفته полицейский существующий бензиния коробка передач бошо механик машин дар ҳолати хуби техники қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша бошад 30000 сомонӣ мегӯяд ки 210000 рубли урусӣ мешавад ва харитадаи соҳиби машини умуман камбудӣ надорад аз ин нархи кардаги аст харидори аниқ боша биёяд ноумед бар намекарда номерош дар рӯи экран аст метавонед муроҷиат кунед ва алишам мешавад ба якон Opel Hatchback номерош дар рӯи экран дар тамос шавед маълумоти муфассалтара дарёфт кунед ва вариантҳои худтонро метавонед пешниҳод кунед. Наоша бариш мо пешкаш мекунем яъне соли 2012 мебошад объематош боша як гафт сӯзишвориш бензин ҳамкас коробкаш боша механик машин дар ҳолати хуби техник қарор дорад қарор кардани ҳол дар пойтахт 28000 сомонӣ нарх мегӯяд ки 21000 рубли урусӣ мешавад дӯстон ва хат кардаи соҳиби машин ки 7 моҳ ҳуҷҷат дорад газ аз бензин ҳардаш чотка кор мекунад 4 баллони нав дорад ва харидори аниқ боша савдои хубам карда мешавад. номерош дар рӯи экрани шумо ҳастанд метавонед дӯстон муроҷиат кунед маълумоти муфассалтар аз хидаш дастрас кунед. ماشینی فروشی وز 2107 سالی براری 6 سالی 2004 سوزشوارش بنزین объематорош 0.6 литр ай. коробка передачи мошин механик ай. нахаду дар ноҳияи ёвон қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ 142000 рубл мешавад бо савдо дорад. рақаму барои маълумоти пурра дар рӯи экран. варианти алишӣ аст ба 014 ё ки 015 қати. هفت مفرک سالی باروشش 2006 объеми мотор 06 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамошка шидаги ва дар ҳамҷа соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам 100% мотор инжектор қарор дорад дар исфара нархи мошин 22000 сомонӣ рақамҳо барои тамос 927 24 00 94 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.